тамошобинои азиз, ҳоҷ ман шуморо қатъи як канал шинос мекунам. Аниқтараш шумо худтон қатъи вай канал шинос мешавед. Соҳиби канал дар бораи канал ва дар бораи даромадош шумо дар маълумот метиҳад. Агар шумо зани хонашин бошед, метавонед аз маслиҳатҳои ҳамин канал истифода барем ва соҳиби ҳам ягон касб шавед, ҳам бизнес пеш барен. Хулоса худтон бинен, гӯш кунен. Салом дӯстони азиз, ман Манижа ҳастам, старший директор компания Faberlic. Мо як гурӯҳ занҳои хонашин дар хона шишта тавассути телефон кор мекунем. Ғайр аз ман, дар командаи ман қариб 20 нафар одамон зарплата мегиранд, яъне маош. Рости гап, ман худам низ боварӣ надоштам, ки старший директор мешавам, барое ки дар таги ман як духтараки командаи ман директор шуд. дар дастам бо кӯдаки 6 моҳа кор кардам дар хона шишта ва ба орзуҳоям расидам. онҳое ки кор кардан мехоҳед, марҳамат ба ман нависед, шуморо ба командаи худ ҳамроҳ мекунам ва онҳое ки бовар намекунед, марҳамат видеоҳои ояндаи маро тамошо кунед ва худ хулоса бароред. чаро шумо наметавонед? ман ҳамаашро бе пул ёд медиҳам. ҳамаи шумо метавонед хо хондагӣ, хо надхондагӣ, хо кӯдакдор, хо хонашин, хо коргар, марҳамат нависед. дӯстони азиз, ссилкаи канали Манижара амҷада мемонам. дар поёни видео будурен подписатсия кунен ва тамошо кунен ки чӣ хел видеоҳо мебарора ва агар хоҳе ҳамкорӣ кунен. салому алайкум дӯстони азиз, имрӯз 30 апрел ма саҳар қатъи биромадем, қатъи рамонари якҷоя чи пули интернета додани омадем, ози тарафи молодёж дидем, ина кӯчаи Неъмат Қарабоев 36 чанда наҳози вай мекунем, пули интернета метиҳем. тамошобинон, мо баъди интернета пулша додан рафтем банки Эсхата дар кӯчаи Неъмат Қарабоев ва ҳама хел очират бисёр. Ман фақат аспитамен мегирифтам переводома. рамонари гуфт биё банки Эсхата мерем. Эсхата рафтем, ҳама хел очират, бисёр хай очиратам, расид даромадам. дауҷа доллар фурӯхтестиям, пунктое ки бояд масалан нами переводора битиҳанд ё перевод бугзаронанд, ҳамхалиф доллар фурӯхтестиям, пачка одамо доллар харидестиям, лимитай куда доллар хари, масалан одам ё 2000 одам мехара ё чанд, ман намедонам аниқ, мумкин $1000 як одам да, мумкин як рӯзда одамо сетаи чортаи паспортора додестияну доллар харидестиям. хулоса ҳами кормандошам хеле бемасъулият, ки одамои дигар барои перевод истодиянд. мисол хая акошкатонда переводора гсел кунед, дуташ да уқа пул нағз мебинед, долларотона фурӯшед, не да хай дигаро. ман хел истодам 15-20 минут асабон вайрон шид. баъди 20 минут бо 20 минути дигар где-то 45 минут ма дар ҳамон офиси банки Эсхата будам. ман дигар ҳаётан ай банки Эсхата пул намегирам, аспитамен мегирам. беҳтарин банкай барои чӣ? Барое ки на навбат дора. баъд ҳамон ҷое ки пул мегирӣ, переводора 24 соат кор мекунам. баъди соати 5, баъди соати 10 шав мегирӣ, 2 шав мегирӣ, любое время кор мекунам. хеле нестай беспорядеке ки дар Эсхата бо одамо ака ба паспорт ман додам, ҳамин шумоед очират масид. гуфтам ҳо, ба тай дилам гуфтам ки ака 8 та паспорт қатъи як одам айноми 8 кас чи билет харид, гафа бинед чи харид, доллар харид, ҳичи гап набуд. нагуфт ки ҳамин соҳибашон киян чия паспорте ки ба худам дар пеш истодам, бо ҳамин паспорти шумоай. ҳо гуфтам, хайва гирифтам. баъди 40 чанд минути интизори пул ма гирифтам. асосан дар инами видеое ки раҳ рафтестем, ҳама гапома эмоцио қатъи гуфтам. мара медонед чӣ хеле ҳастам. рамонали гуфт ва ту чӣ гуфтести дар ин видео? хеле баъдум хай мали ман мерам дар хона айсар ором мешам, ҳалол бо гап безанам. барои ин видеора ман дар болош овоз мондагим. ана самом делеш боша дар уҷадам хеле асабон вайрон шуд. аждата чӣ гапе даҳанам биромада буд, дар ҳамин видео гуфта будам нисбати банки Эсхата. бо як мардак акам хеле чанд каса чӣ катесте, хеле пул додестай зиёд, чи 30 сум 40 сум чайноми чанд кас харидестай ку доллар. ман хеле нағла нигоҳ кардам.
типа дидестам у мардаке ки ҳамин корора мекунад изо мекаша пула гира чашмои аллаи мара дидай хулоса банки намешидани банки эсхата барои ҳамин ман фақат айспитамен шуморо мегум айспитамен пулотона гирем ина духтарако саодата дузандуҳош да инаи якум этажан дуюм этаж дуромадим қа харид кардим айёвар ва хонада нишон метунтона баъд чи кирта дуз айни рафта будай чи мушкили оилавӣ доштай хулоса киртай маволи надухтай насиб гуфт ки пагаҳ биё гуфт ман гуфтам ба ҳазур братишкаи рӯҳанӣ рӯзи чӣ мебиём рӯзи душанбе меём гуфт ки не рӯзи душанбе наё иҷо рӯзи душанбе санитарняй рӯз сешанбе мебиём душанбе саодат рӯз санитар мебуда ман гуфтам майли рӯзи сешанбе меём тамошо бино ина ин рӯз хариди ман ина муқаддарай харид кардам ман шумо нишон медодам ман чӣ харидам аввало нишон медодум бо нишон надодум бо гуфте нишон чи хусусият мода интересна ки нишонтон метим сабзи харидам барои шурбу яхмоз харидам барои рӯзакшоӣ гокне на ино 2.5 сомонан анами 3 сомон испандоновая бутема яхмоз барои чӣ бисёр гирифтам барое ки маразини мемонӣ бо дар кор шава мехӯрем ана кулча оз бо ман шумо метам ки чӣ гуфти русо абзор чек вай номуш чек ба телефони раҳмоналӣ видео катистам пишак авқот додиям намуҷа харид чӣ хардем кулча монстр барои раҳмоналишон миринда махтумда гирифтам сосиска қатинаи хеле сир килимешки фархунда беҳад бамазаан анаи хеле кофе гирифтам фатир 12 сомон 10 дирам лекин ин фатири беҳад бамаза анаи тухм 4 дона чикрис 10 сом сосискои тоҷикистон фархунда морх капля пемалюкс шампун элсеф бо кулча 10 сомдами болгарский колбаса хлеб питикет барои пишаки дар дисар наёро гирифтам ҳечка намедона ки ман чӣ мепазам барои чӣ мехарам творожокҳо барои саҳари хӯрак қаймоқ ҷужуқот нутеллаи дуруғакӣ тамошобино рамелла 16 сомон шир ролтон хайол камтарак қанд хай чипсы камтарак писта бо барои ами баъди рӯзакшои соатҳои 12 ҳамқа кино тамошо карда қанд панд мехӯред хулоса ина қадари хариди имрӯзаи ма буд нархҳо хай тамошобино худтон медонед беҳад қиматӣ маша дута гила ях карда дар маразин чӣ кор мекунӣ рамаш ман омадам кадоме гулчинда ки гулчинда биби ки мечина дига ишкадаи хон оч бенямин гул дӯстдор нест ки гул бичина бимона бодаваза интересно ки чинда боша дар хонаи мо биби дамҷа чои кабуд пайда шуда чои кабуд ичка намехӯрам ва чойникам пайда шуда балки чоям ичка намехӯрад дар хонаи мо бовар кунед дарои чанд бировардем чойник фаромарз чизои шустазира бардормедам ина тамошобино ино каса хомиранда ма гап задестам хози ма гап задестам ҳай дукаса нами короче хай кат дада савқини ҳар хомиранда ма истева партовчан ки бихӯра намехӯра и мара гап задан намемона мара намемона ки гап занам гапи ахбороти дунёро гап занам бура тамом тамошобино уже вақти кондитсионермонӣ сар шуд кушода эълон менамоем барое ки тамоман берунда
шиштана мешавад, чилу чанд дараҷа гарма ё 30 соат то 2 анда қариб. ва чӣ гуфтанем тамошобино, блогерое ки нав канал шудаге мо насиб рӯзи якшанбе конкурс сар мекунем, касе спонсор шудан мехоҳад ватсапда бинависа. мо да як 2 спонсор дига намерасад ки 10 кас шавем. рӯзи якшанбе бозӣ сар мешавад, конкурси нав. май барвақти шӯрбо андохтам ки майда майда буҷӯша ба соатои 6 баъд чӣ мекунумша мекушумша бо ҳамин 7-10 да гирунс мекунем, гармаш мекунем. боз майда майда буҷӯша гуфта баъзе чизоша дохтам, баъзе чизоша не. тамошобинои набинӣ ина чӣ хеле павуко жуко даглои моан. ҳамаро хурдианам, хеле безеб кардиян. чӣ бояд кард ку? нигоҳ кунед, ҳама глодам хеле жуко ҳастам. ой огромный жук, намедонам аз куҷо омада. иҷадамам хеле глои суб сирхда, глои сафеда, намахели жуко. чикор кардан дар кор? дӯстони азиз ку фикротона биге. нигоҳ кунед, ҳама гло анам хелам. глои сафед ҳамаш. глои сирхдам ҳастай. инош представлена кушодия. нигоҳ кунед. хонача барои жуко. наодидистам хеле. инам хел глора мехӯранд ба мераванд. ма чӣ букум тамошобино? барачара маҳкам кардем, не ки боғуй мешавам меоям ла яллав ҳамара қап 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 мехӯра мерава. дил мондаями чӣ шинони ҳамаи чизои калоншудагиро хӯрда рафта.